дар шаҳри ҳисор бахшида ба ҷашнҳои миллии мамлакат аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалҳои бунёдкоронаю созандагӣ бо маром ҷараён дошта, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорони ватандӯст, умуман тамоми сокинони шаҳр дар ин бобат саҳми худро мегузоранд. Мардуми шаҳр дар азми онанд ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. Бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор дар деҳаи мортепаи ҷамоати деҳоти Сомон як сехи дӯзандагӣ, маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва як мағоза аз ҷониби соҳибкорон оилаи Зиёифо мавриди истифода қарор дода шуд. Бояд гуфт ки дар тобеи ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри ҳисор 138 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 90 тои он аз ҷумла кошонаи ҳузн, сартарошхона, ҳаммом, бунгоҳҳои тиббӣ, шабакаҳои оби нӯшокӣ, таъмири роҳҳо, мағозаю дӯконҳо, симхонаҳои иловагӣ, майдончаҳои варзишӣ ва коргоҳҳои дӯзандагӣ ба истифода дода шудааст. ҳамчунин дар ин рӯз дар деҳаҳои дурдасти Истиқлол ва Дучинораи тобеи ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри ҳисор як сартарошхона аз ҷониби соҳибкор Абдувосит Шарипов ва як мағоза аз ҷониби соҳибкор Рустам Нозимов сохта ба истифода дода шуд. қобили зикр аст ки ин деҳаҳо аз марказ 20 километр дур буда, дар ҳақиқат сокинони инҷо ниёз ба сартарошхона, кошонаи ҳузн ва мағозаи хӯрокборӣ доштанду барои хизматрасонӣ роҳҳои дурро тай карда ба марказ мерафтанд. таҷлил намудани ҷашнҳои миллии кишвар аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар байни сокинони шаҳри ҳисор боиси рӯҳбаландӣ гардида ба корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ сурати тоза бахшидааст. дар маркази шаҳр ва дар ҳамаи ҷамоату деҳот бунёду азнавсозии иншоотҳои хурду бузург муташаккилона ҷараён дорад. бояд гуфт ки бо сохта ба истифода додани иншооти дорои таъйиноти гуногун дар шаҳри ҳисор сокинони зиёд бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин хоҳанд шуд ва дар ин замина сатҳи зиндагии мардум баланд мегардад.